Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом, салом, салом ба кулли бинандагон. Хуш омадем ба канали Дилноза ва Сабрина. Heute gehen wir Elternsprechtag meinen zu meiner Schule. Und ja, los geht's. Раҳ рафтастем. Апа имрӯз маҷлис дорам, маҷлиси модарон. Ассалому алайкум. Аз мо ино ай мактаб мебиромадем, аз мерем хона, прогулка. Мактаби Дилноза шуна. И столовитона, и столовитона. Уҷадам дорем столовый. Киҷода? Усидане ки. Ҳа, биёем қати мо прогулка карда, бозӣ карда. Ҳаво хуш шуда. Биёем. Нигоҳ кунед. Ча мактаби ки калона? Аймайли, апаҷоно? Айма. Ина мактаб. Я думаю, айма. Ҳатмай дака. Не. Ое. Прогулка мекунем. Шруги ҳавлира бинем. Ҳавлира. Вале ми алафора мечинам. Шӯхӣ дорме. Анҷа ҷугорӣ мебрари. Асрай кабҷи қан ҷугорӣ меорам тон. Ҷугориро сып сирх меҷушонум барои шуморо. Барои подписчикора? Посылка мекунам. Барои подписчикора? Ҳа. Ай Германия ба Ман шукр мегӯм, ки подписаться кардиам дар канали. Ба яке ай Тоҷикистон бошам. Дар Тоҷикистон бошам, анҷа посылка ва самолёт ро мекунам. Ира бин, субҳоналлои, гандума бин. И қадар алаф. Ира бинем. Ис параш гандумай, эй параш алаф. Подписчикота гуфтӣ, ки чӣ тон рой мекунӣ? Ҳо, Ҷугорида ҷугорӣ нест, гандума. ина ис гандум? Ай гандум ҷугорӣ намебирояд. Ба худо, хом кардам, ҷугорӣ мебирояд. Ай гандум, гандум, нон, орд. Подписчико ба медонанд даст. Э, мебахшем, подписчико. Ҳоли рой мекунӣ. ҳоли и қадар ҷо и орд, хай, орд рӯй мекунам. Кадоме ки чиан? Тараф инаҷа ба фикрам чӣ омадагӣ? Ҷугорӣ. Ҷугора, ина ҷугорӣ барои шумо. Такиб омадагӣ. Э, клики. My Gott, so warm. Я. Ja. Warte, bleib hier, Auto kommt. Hier Hier, bleibt warte. er. Da, da, da. Тормоз, Stopp, тормоз. Stopp. Wie schön ist hier. Ich bin hier mit Fahrrad. Guck mal, wie schön alt. Das sind die Häuser. Da auch. Чун. Алафоро даравидагиам, ба фикрам ин алафоро чӣ кардагиам? Пресс кардагиам. Давраи пеш дахол мекунам, пахто рангу мекунам, ҳарчи дар инҷа мемонам. Бинам, бисёрам. Инҷа замини гандум. Хонаро бинем. На о тараф шуда. На и тараф шуда. Ира бинем, чай. Вентилятор ҳаворо чӣ мекунам. Куҷо, хоҳарҷон? Бабушка қапидастам. Чӣ буд? Синенький буд. Лиловый. Ой, Усукне? Надавен охи. Чӣ медавен? Дунёра санга бо я санги дигара бигирем. Уна бабочка, Дилноз, уна бабочка. Бақапш, бақапш. Нашид ша. Бабочка ки зарда би уна. Зарда, зарда. Уна, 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 да гандум шидаги уна. Оҳиста, оҳиста бирин охи. Бия бозӣ кунем ки гармай. Ҳаво гарм. Раҳи дур. Раи мактаби Дилноза ай хона хела дур. Ай ман да пеши мактаб, да пеши хонамона. Ба дучарха омадагем, ба велик омадагем. Қувват ҳами қадуре ҳаст ки мактаби Сабрина, мактаб бабусам дура, ба автобусам дура. Мактаби Сабрина да пеш хона. Мактаби Дилноза такси қати мебаранаш. Озе ки дар як ҳафта дарс ки ҳастам. Имрӯз маҷлиси падару модарон мегӯянд, ки ба тоҷики худмон падару модарон мегем, ё Muttersprache мегӯянд. Таъриф кардана? Ха, беҳтарин. Худованд ба қуллаи баланд баланд бубоед. Дастёри модар шавем. Баъди каникул мо чӣ мерем? Омин. Поход меган, чун чи меревем, палатка мекунем. Э, охо қурбақо ҳама. Чоррӯза мерена? О, чоррӯза. Лаби баҳр гуфтак. Баҳр? Гуфт, не ки купаться намекунам, пеши наздики бобай. Гуфтан мактаби апанда гуфтан театра ку. Не, и нагирифт. Бояд ки выбирать мекард. Уҷа музыка буд, гитара буд. Мо ҳам қадурдур Фақат мешинем ки нахудум то English гирифтӣ, а? Англисӣ гирифтум. Акробатик. Du musst Deutsch sprechen, Dilnoza. А, ja. Бабочка! Ich habe genommen Akrobatik. Акробатик гирифтӣ? Ja, Akrobatik, wo man so. Und Englisch. Ду духтаракон будем, лолачинакон будем, ба мактаб мо расиду, мактаби мо карантин, муаллимо ҳама ғамгин. Да як ҳафта дорем дарс, ҷудо кардан дар ду класс. Кай мешавад и тамом дар ҷоннозод хонашинимон, нимсоли кӯдакимон дар як нафас шид тамом. Нимсоли кӯдакимон тамом шиде, очаҷон. Ду духтаракон будем, лолачинакон будем, ду духтаракон будем, лолачинакон будем. Мо наздики хона дар расидем. Инҷа магазини Томай. Наи кӯчаомонай. Суали. Бозар алдигир омадем. Гуфтем камака харид кунем. Хариди майдаҳак мекунем, насиб иншолло. Дреки меган ду печ, ду бесе. Шукрати Аллоҳ. Ин мағозаи алдимон. Чӣ қанд мегирем? Қанди сафед? Чӣ кор мекунем? А, не, не. Қанди сафед хуш шуди, чӣ бало? Не. Ман ширинӣ не, ах, чи шакар пакар хеле мехӯрам. За Сабрина чӣ мегирен? Ай ширинӣ чӣ мегирен? Не, не, маза нестай. Апан я бор харида буд. Не, не, я бамазатара. Шоколадный бигӣ, шоколадный бамазатара чи? Я дорем чор пачка хӯрд. Тамом, бо чӣ мегирем? Дига чӣ мефурам? Банан мегире, банан. Ман гирифтем. Гирифте? Бо чӣ мегирем? Куриҷа биёем, кура бинем. Мегири клубник? Намедонам. Гира бинен. Меги палтия. Клубник мегирем? Бигири, хай. Чаҷа кора мегирем, а? Беози зури ту намераса, я пачкаша мегирем. Чема? Намира мегирем. Бигирем. Не, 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 худам мегирем. Намекунам, чаҷон. Бе, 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 худам мегирем, бес. Вазни набачам. Бе. Метарсам ки мекуна. Бо хали ови просто харидем. Сабрина, чӣ бигир? Чипс, чипс мегире? Бадав, чипс бигир. Инҷа ҳама ино. Сока. Ё барои кӯдакшиния, на? Барои мошин, барои кӯдакон. Я думаю, тамом. Ку рафтем, парара бинем. Бори нав омада, ба фикрама. Инҷа мужское. Вазбинда нестадим назаруба? Инҷо ҳама холиам, бор нест. Мо чӣ гирифта? Ҳама чиста мемонӣ. Агар дар ин мобайл нарасид, бо хабариш мекунӣ. Тостер, чойник. Бори нав наомада байҳоли. Чӣ ҷудо мебаришо? Дилноз, шир дорем? Э, биё, рафтем, сливки бигирем, ки ма торт мепазим бо сливки. Сливки чӣ мегирем? Чанда? 30%. Schlagsahne. Чанда бигирем? Чорта биди? Наишон. Ши чорта. Was noch? Ich glaube, hier 40. Was noch? Was noch? Ягон бори нав нест. Хо, кадом бори нав омадаги? Ягон бори нав нест. Ягон чизи нав нест. Чаҷон? Куртай занак. Най. Танаи бего. Чера форма для кексики? Лове. Ягон чизи нав омадагӣ нест. Тамом, меброем? Очера дадесте. Меброем. Каримо чера даем че и? Аю пара рафтем, аю пара очерад гирем, ки аю пара очерад. Bisschen so für uns gekauft. Мо харид кардем барои худмон. Jetzt packen wir die alle. Камакак харид кардем, ай барои он ки мактаби Дилноза омада будем, монда шидем. Мо бояд мағозаи туркӣ мерафтем. Потом тесна монда. Монда шидем. Насиб боша, паго мағозаи туркӣ мерем, харид кунем. Ай магазин камакак харид кардем, монда шидем. Гармиро ди, бо михе гарм кардем. Хондака. Апаҷон, как? Also, wir haben die alle so gepackt. Ҳамаша харидем. Und jetzt gehen wir nach Hause. Juhu! Also wir sind schon zu Hause. Wir haben schon uns ausgezogen und anderen Sachen angezogen. Und vergesst nicht, auf Like drücken und auf diesen roten Knopf. Und dass unser Kanal ganz viele Like und ganz viele, wie heißt das? Auf so rotes Knopf ganz viele Leute drücken. Bitte, ich bitte euch. Ohne euch können wir das nicht machen. Ich bitte euch. Лайка биҷиқен, подписаться кунен, зангуларо пахш кунен, ки видосикомона тамошо кунен. И аёд ман меброрум, даёдам зад ҷугоритон и орд рӯй мекунам. Кадоме ки Ваъда кадом, бугӯ. Ваъда кадам. Подписаться кунӣ агар. Агар подписаться кунем, пожалуйста, ҳамира агар шумо намедонед куҷода куҷора биҷиқед, ана внизу кнопочка красная. Канали мо бе шумо пеш намеравад. Бе дастгири шумо. Шумо пеш намерава. Бе дастгири шумо. Обязательно биҷиқен, подписаться кунен, ки дастгиримон калон шава. Подписчикамон. Агар чи кнопочка подписаться сурх боша, нажмите на его, она станет серой. Tschüss. Tschüss.